Ассалому алайкум, дӯстони азизу меҳрубон. Хуш омадед ҳама каса ба эфири оилавии мо. Эфири шабона баҳри дӯстони азиз. Намедонам, ягон кас меояд, намеояд. Даже хутоб наомадӣ. Ойна гуфтӣ, дар Тоҷикистон хона апаи Рухшона омад. Хуш омадӣ, апаҷон. Алейкум ба салом, Оишамо Ҳусейнова. Алейкум ба салом, хуш омадед ҳама каса, дӯстони азизу меҳрубон. Громко. Алиса, включи телевизор. Э, чӣ хеле соза? Нағза, кажан, соза, саломатӣ соза. Як лайк, якум лайк, раҳмат. Хуш омадед ҳама каса. Раҳмат барои лайкотон, лайкотонро бумонед. Ина соати моро дидед, чанд шиде? Не ки ма гуфтам, биё я эфири дӯстона кунем, чанд қишид эфир накардем. Ирӯз не оханашиса? Намедонам. Марҷон, салом алейк. Сӯзе, Пайрухшона. Алейк салом, хуш омадӣ. Кадоме ки омадае, хуш омадае, кадоме ки меоя, хуш меоя. Зуайл, алейкум салом. Ваҳ, Рухшон, бедорӣ? Намешохира, чӣ менависа? Конференсия чӣ хел гузашт, рафтен? Не, мо нарафтем, апаҷон. Нарафтамам, намедонам. Хуршед нест, бедорам. Чӣ хел шуда? Ҳамхали вақто ҳамхале бификрам. Охо, бора вай гуфтам, ба телефони шумо кунем. И безеб ку. Намедонам, я конференсияи дига да биё гуфтагӣ будам, мо нарафта будем. Ами пункт видача мо гуфт, буред, гуфтум, не, мо намерем. Барои вай нарафтем. О қазағо надорем. Намедонам, нарафтем. Инамҷо гудако выходной, мардак выходной, гуфтум, бия эфир кунем. Все равно я ду кас да комментария пурсисо буд, ки эфир намекунед. Неке мо зино омадиам вай одамо. Инам хелбузга. Ранги ма бари нарафтин побег. Як соат пеш дар ҷиянам я нақл доштум, Рухшона. Агар не оли Дилноз ҳами территория мекишон, чӣ мекунанд, тӯй мекунанд. Бугум як чи гирду наботона тӯй нест. Апай Рухшона? Худ кардед, овозтонро шунидем, хурсанд. Апай Рухшона, ҳамсоятон ягонташ тӯй надорад случайно? Чӣ нақл дилафрӯз? Неми ҳафти меомадагӣ, ини ҳафтаи ҳозир неу, я ҳафтаи дига. Бохабар несте? Ҳама каса хуш омадед, марҳамат, бинависед, дӯстони азизу меҳрубон. Яке пеш гул мегзарам, хонатона мебинам. О, беҳтарин ку. Мегӯям инҷо омада будем я бор. Чӣ баки? Не, чӣ баки? А, значит, уҷо набуда. Насиб боша, хоҳарма тӯй мекунанд. Шумоам дар гулбутаед, а? Ҳамун куҷои гулбута дар вай шу кадаиста барои вай? Хай, ӯ рӯз видеотонро тамошо кардам, мактаб рафтагитонда гуфтед гулбута калона. Барои вай яку мумкин дар дига ҷо, дар дига тараф бошад. Лайкотонро бумонед. Наргиса Айтова, хуш омадӣ. Алейкум салом. Ҳоло як хӯроки бамазза кардестем. Пага мумкин влогш меброяд, дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Гулбутасити беҳад калонай. Чӣ дубобай арз мерафта? Алейкум салом, Наргиса, лайка бумон. Поделиться ку, хай группа да бупарто ссылкара. Ман намекунам, гусовдум чи. Эфир бояке эфир кардум. Алейкум салом, модари ду фарзанд, хуш омадӣ, апаҷон. Ина инҷо ку, Фариза, ина инҷо ҳамаш дафтарои туай. Ина. Инҷо ҳамаш дафтарои туай. Инами Фариза ай мактабхона монда чӣ бисёр дора. Дафтар бисёр дора, бо гира када мегарда. Фақат дафтар надорум, ручка надорум, ада заказка гуфта. Гуфти Дилафрӯза медонӣ? Гуфтум ҳо, духтари тоҷмамои хола як солаи ма майда эх. Гуфтум я дугона дорам, чани той чиста. Марам каданӣ будум, ки шумо кадем бо хубтар. Салому алейкум, дӯстони азиз. Почему лайк мало, а? Ина барои лайк. Агар не чалоро дидед, мо рӯзи гириши чало мондагием. Кадомед мехоҳед кор кардан, биёед як катал кор мекунед, мумкин соҳиби чало мешавед. 19 зритель, 6 лайк. Лайк бесплатно, это, пожалуйста. Мондигоам биёянд, хая, то хӯрок мон тайёр шидана. Эҳ, оли ма авқоти гарре некардаистам. Шукронаи Аллоҳ, созем, хубем. Шумо созем, хубем? Чиликта нишон надодӣ. Ман чилик ма буридам, ки барои шумо лайк монед, гуфта ина. Хеле лайк монед. Меги барои духи айса регистрация шем, ҳам чала, ҳам духи. Не, нами ҳози нами каталоги рафтаеста, ку ҳози духи нестай ку. Ҳози пачи поёни чашмай. Ҳоли каталоги оянда духия. Хешот салом те Наргисаро. Омдиги? Ина, салом мегӯ. Алейкум ба салом, чӣ хел Наргиса, созӣ? Саломатӣ хубай? Пачи дорум. Апай Рухшона ҳамаҷо регистрация шудиги, а? Нигоҳ. Атоми, Фаберлик, Тозон, Армфлем начида боша. Нуҳум лайк, салом ба ҳама. Мама читпирихтите влог, хуш омадӣ. Раҳмати калон барои лайк. Чанд компания дар регистрация? И ай Фаберлик удалитам куна? О, бо айса регистрация шидан мегирам. Барои нағз мебинем молои Фаберлика. А, Премиум Про, чорта. Премиум Про. Премиум Про шебо. $100 да я дух мехари ку. Шумо дар кадом компания кор мекунед? Ман дар компанияи Фаберлик. То қадар Фаберлик кор мекунам ман. Дига дар ягон ҷо кор намекунам, фақат хай ай Вайлдберрису аз он заказ мекунем. Ай аз онам не, ай Вайлдберрис заказ мекунем ягон либоса. Нав барои 50 рубле регистрация шудам. Старший консультант. Беҳтарин охе. Бо 300 рубли дода ку? Шумо да надод? Ҳамин духтаракҳои мо да чанд ташта дода? Подарка. Каталоги гузашта 14 рӯза буд ку? Апай Рухшона, ҳам дамо регистрация шуд, ҳами теи ки менеҷер регистрация шуд, ҳамо ҳар як каталог 500 сум да ман худам бор рӯй мекунам барои 500 сум ки регистрация шавӣ. Не, надод. Али Умар, хуш омадед, дугона, алейкат ба салом. Худосозӣ, хуби, саломатӣ соза, домоди мо соза. Неми келун дия хонодум девона ки дига. Неми курташа нағз мебинам, вообще намебурора. Фариза? Рассомай бобай. Чӣ ба дар компания Атомӣ кор намекунем? Беҳтарин корай. Ма да чи дар Фаберлик хиёнат намекунам. Охи, ма дар иҷа регистрация шудагим, уҷа регистрация бишави агар дар дига компания Фаберлик удалить мекунам, ма иҷо ойлики нағз мегирам, чӣ да бигзарам су. Ҳама чиш ҳам дастрасаям, бигем, нормальный рафтестем. Шумо дар Россияен? Ҳо, мо дар Россияем. Шукр, айму соз. Худованд ҳама вақт соз бозӣ ҳоли мешам. Иҷара падаркоша гирум бо группаи шумо. Гап нестай. Нишон те келин, ман нишон тиюм бачама. Дурӯғай намекуна. Аку ягон кас хабаркашӣ куна, мекуна. Апай Рухшона, хеле мо дӯсти бисёрам надорем, хай худоро шукр, шукри душмано. Бо ягон кас ариза париза роӣ накуна. Фариза, биё иҷа. Биё, муҳото уску якум, бо натарса домод отказ куна. Бе домод монда. Инҷи ба пеш телевизор. Салом бугак. Муй сари ако. Ин муи ягона чи ҳозирам пас. Муҳош син маразга. Шит. Ай красотилка. И курташа? Куртат калташ. И курташ майда шидигаша. Некем ира намеброра. Ир холҷон. Сетевой бизнес озода, куҷое хоҳӣ кор мекунӣ. Не, ира тоҷикои худмон бировардиам, бовар кунӣ. Салом Муҳаммад бугӯ. Салом Муҳаммад нагуфт ку? Фариза, салом Муҳаммад намегӣ? Салом Муҳаммадҷон намегӣ? Хис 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 хис. Элиф бия. И гап дурӯғай, ними компанияи Атомӣ коргарои Фаберликанд, ҳеҷ ка ҳеҷ ки нагуфтай ку. Хай намедонам, не, худам намехоҳам, рости гап, намехоҳам кор кардан дига дар ягон ҷо. Ҳами Фаберлик нормальный, ҳам ойликҳошо дидем, ҳам ҳама чиша, худоро шукр. Ҳами кати рафтан мегирем. Конкретно бугӯ, чун то шаф шаф гуфти, сразу шафтолу бугӯ. Асалча, Фаризача. И Фариза инами чи моай думгарда ки моай дум. Нимуш не, ҳамаш ай Фаберликай. Хай мумкин бисёри ҳами коргарои мо вақте ки ҳамо ҳарому ҳалоло буроварданд, дига бисёртаргиш рафтанд. Баъд мефаҳмем ки бисёрош Атомӣ рафтагиянд. Фарқ чӣ буда? Фарқ чӣ буда? Ҳамо ҳардуш қариб як хелай. Уша якум ҳаром буроварда буданд, ба Фаберлика. Ҳама чиро ҳаром буроварда буданд. Шумо куҷогиен? Мо куҷогием? Истаравшани. Шумо куҷогиен? Салом, амакаска. Мо ай райони Хуросон куҷо? Ай куҷо? Хай худу бугӯ хе. Зодгоҳи худто намедонӣ? Ма уялигӣ мегум охе. Хай ҳаму оли уяли нисфи одам намешиносад охе. Хуросон. Ғозималик, бывший Ильичевский район. Дар время Союз, вақти Союза Ильичевский район буд. Келини худам ранги хуштоманаш хирача. Иқати як ҷо, як ҷо бурам бугу, дига тамом. Инамиро ман зоро мекунам ами марда, ки мегӯм, як бор ма ягон ҷо рафтан шуди, маро тоқа бубар. Майла, мега. Ҳамин тайёр мешам, вай дига чашмошо ранги ому кот в сапогах мекуна. Хай, бупуштам, чуҷо мебарам та? Имшав гови мо гусала кард. Хорва. Оҳо, хеле мехӯрам, қаноқ мехӯрам. Вақти ҳарам шайтан барабар баромад. Ҳама бас кард, нав бо сар кардан кор, ҳам Атомӣ, ҳам Фаберлик, ҳам дигару дигар. О, ҳамун ҳаром баровардан охи. Хайна, худат бугӯ, апай Рухшона. Ҳамин вақте ки дар ҳамин Фаберлик кор накунӣ, пул метиҳад ҳамун Фаберлик? Не. Ё ки меҳнат накунӣ, ӯ майни сарта ом накунӣ, пул метиҳад? Не, наметиҳ охе. Гирён лайк, салом. Гирен лайка. Алейкум салом, хуш омадед. Супер влог, чӣ хел, Фаррух? Салом, раҳмат. Туракӣ хӯрӣ, биёен. Туракӣ мегуфтиян ё? Рухшон, чӣ ба дига эфир намекунед? Баренша, зиғ накунен, келини ма. Ма ҳам отамда бисёр мечаспидум, дӯст медорад, дадаша мечаспа. Мебарем шеъри, ягон ҷо набурда намеша. Барфай, боронай, ҷолай, шамолай, фарқ надорад. Мечаспа, мера. Ами як чизи дӯст медорад, бурова, баъд қитимон мегарда, мегарда, ба ами қак места. Меги ки ма гушна монсам. Гушна монсам, меги, чӣ мехӯрӣ, меги, иша меги, уша меги, не, мега, ба ҳам KFC бугу, давида мера. И барои ҳам KFC, болельщик KFC айда. Не, ранги ма барои подаркаша мегирӣ, бо дига группаҳои мехӯрӣ. Салом, апай Манижа, барои чӣ дига видео намекунен? Фирӯз Ҳасанов, ман видео мекунам ко? Фақат видео мекунам, хай, вақтҳо як бор, ду бор, як рӯз, 2 рӯз дертар кардестам. Амиҷа алаф коридам, биёем бизанем день рождения гову. Ҳа, KFC, ҳо. Али Алиев? Ки набошад? Али Умаров? Али Алиев? Расул набошад? Намедонам. Беподарка наё, ки говум шир наметан. Озода Исроило. И ҳамаш болельщикои апай Рухшоно диги. Апай Рухшоно. Поделиться кардеди? Лайкҳоро монед охе. Нилуфар Бойматова, салом. Алейкум ба салом, хуш омадӣ. Чӣ айсар айсар дуромадеси, нашиса? Чё тут вообще? Тупит кисе? Не. Салом, Манижаҷон, фарзандакот созан? Фарик Нағзми. Алейкум салом, шукронаи Аллоҳ, созе, мешава, шукри Аллоҳ, созе. Корҳои Атомӣ чӣ хеле? Собш монда будум. Раҳмати калон. Шарифзода, Рухшона созӣ, ёдут кардем. Рухшона, ҳамун шӯхиёт ҳаст, вайбер, шнайбер мегуфтӣ ку? Э, чира? Як влогша тамошо карда иста будум, баъд сумкачаву баъд туфли кира Фаридаро гуфт, ки ваҳ, иҷода якта аҷуз кампира чира гуфт ку, иқа бенамудака. Ҳавқа хандан гирифт, гуфтум, дили Фаридаро дар замин мезане ҳапа. Иқи бенамудака гуфтагам, хеле як гапи. Видеоро ма ба қизиқ аяла тамошо кардем. Рафта будум, бо бисёри вақтҳо байд мемона. Мемонӣ байдошо гӯш карда. Маняҷон, ман шумоя аз барои Аллоҳ дӯст медорам. Раҳмати калон. Намиҷа ози шурика. Чӣ гапа иҷа? Иҷа чақчақ. Апай Рухшона эфир кардем, будем, мо эфир кардем. Ҳамиҷа чақчақ рафтеста. Сообщество монда, ки биёед ҳамиҷа гапҳомоно гап занем. Лайкотонро бумонед, хай, кадомед подписаться кардаги нестед, подписаться кунед. Кадомед ки кор кардан мехоҳед, кор кунед. Номеромонро менависем, закрепить мекунем. Кор дар компанияи Фаберлик. Розыгрыш мондагиён, духтаракҳои хушрӯ, якта Чӣ мондагӣ охе? Дута чала мондагиён, дута духе. Духиҳо барои хай бинависед, бо хушрӯ мефаҳмонем. Ҳами якта, ҳами як каталог да мондагиён. Ҳар каталог насиб бошам, хел мемонам. Кадомет кор каданед, марҳамат. Рухшона кияй? Рухшона апаи Амазонка меган шуку аму. Фаррух Саидов, Манижа кай влог мепартоед? Насиб боша, пагая влоги зур мепартоем, мардак хӯрок пухтагиай. Апаи Рухшона, ман коммент мемонам, ҷавоб наметиҳед. Ман зан ҳастам. Манижа Фаридун Тоҷикистон дай? О, дар Тоҷикистонай. Зур ку якҷоя чақчақ мекунем. Ман эфир кунам, Хуршед мебина, разбор мекуна. Э, чӣ хеле закрепить Ма закрепить мекунам. Ина закрепить кардам, дӯстони азиз, марҳамат. Не, аку ма то ҳами розӣ нашава, қатъим набоша, ма чӣ намекунам, ма эфир намекунам. Барое ки ҳастанд одамое ки хеле ҳар гапом гап мезананд ку барои вай. Касе наом дига лайкҳоро монед. Закрепить Ду кард? Сол ай Манижаҷон калонам. Биё қати мо кор кохе. Чани апам будед. Ман шахсан ҳо ман шахсан аз номи худам, аз номи хонагиёмон худам табрик мекунам. Зодрӯз дорум имрӯз, мо як ҷоя кати гусала. Беҳтарин, зодрӯз муборак, кати гусола. Ҳеҷ закрепить кардагӣ нест. Кадом ина? Э, ку неми, инемия, ина, закрепить сообщение, а? Ҳо. Ина. А, ина нав закрепить кардагӣ. Нав бром. Шумо дар Манижа Умедулло чӣ мешавед? Дар Манижа Умедулло холаш мешавад. Лучи дар эфир шумо чақчақ мекунам, бе проблема. Гап нест, апаҷон, чақчақ кунед ҳаминҷа. Гапотонро навистаам бигиред. Ина гандумакҳоро тамошо кунед. Як совет битен мара, гусалара чӣ ном кунам? Салом, созем, хубен? Алейкум салом, апаҷон, хуш омадӣ. Фархор. Ай Рухшон, куштим ай хандара. Ай Рухшона, чӣ хел созӣ? Чӣ ном кунам гусалара? Гусалар агар занак боша, Гулчитой ном кун. Мардак боша, Таваралӣ. О, иҷа ҳама кулуш дора одамои пешина. Вақтишта Фариза дар шиками мо буданда мегуфт, ки духтар шуд Қунгузбӣ, Қунгузбӣ бугӯ. Қунгузай. Қунгузай, бача шуд Таваралӣ. Аку вақте ки шидай, тамом 3 рӯз ном кофтай. Ин номо хуш намекуна, ӯ номо хуш намекуна. Охирш ба Фаризаро хуш кардига. Хай, лайкотонро бумонед охе. Бахилӣ нада. Қадами пиёда номи гусола. Холаи родноюш мешен Манижада. Мо холаи родноюша Рухшона шуд. Ҳамчир пастар намемонад. Чира? Окам. Духов не, ам қисозе. О, родной. Апаи Рухшонаро шумо ини хеле видеошта набинед. Шумо апаи Рухшонаро ай пеш бибинед, апаи Хосият ай пеш бибинед, Манижаро бо ай пеш бибинед, тамоман ё дигар не, дар видео дигар. Ман ай пеши ёро дидагиён. Тамоман дигар. Апаи Рухшонарам дига пеш. О, хонамон день рождения омадагӣ. Очай бенте. Э, куҷо шудам очаи бенте? Ихтия ки? Не, вай каналашо удалить карданд. Чида? Хешторошон намонданд. О, ина акума мама тиҷикера май пеш ма дидагимо. Э, зура. Ёро айпеш бинед, вообще диган, ё да видео вообще диган. Хай, мама тиҷикера ҳеч ке не да видео дидига, не да иҷо ома дидиги меша. Рухшон таваллуди худо чандай? Бародаро ва апаҳо, 20 дига тӯй дорум, биёем Фархор. Ва зур 500 дона хуруз куштан ай як ду буқа букуш хуб нест. Очай бентен чӣ халай? Нишон тимем хума меги, ҳо бубуро хале ба кор даъват кун. 500 дона хай мо гӯшти мурғ нағз мебинем, мерем туина оилавӣ. Хай марда гӯшти мурғ нағз намебинад, иду гов букше. Оли ай пули Фаберлик скоро хона мехарам, ба нишон метиҳам. Чӣ гуфтӣ? Мошалло, беҳтарин. Оли мо ҳам хона мехарем, на мардак? Иншолло. Ай пули Фаберлик. Баъд бигӯед, ки Фаберлик росте. Ма дар компанияи Фаберлик кор намекунам, лекин бор заказ кунем, ай шумо мешава? Бале, мешава. Ма ҳами ҳар каталог бугӯем, ҳами фақат ҳами каналам да духтарако бор рӯй мекунам. Фарқ надорад, чи Тоҷикистон боша, чи ҳами Россия боша, кадом шаҳрҳояш боша, мо фақат рӯй мекунем. Хуш рӯ мераву мераса. Фаберлика Саида. Чида модари ду фарзанд кор кун охи? Амана. Алло. Фаррух чида охи? Ма фермер дорум, 500 дона хуруза садақа мекунам, не ки пулакӣ. 500 дона хуруз мекушум, бугу ҳар ята ҳадя 200 сомонӣ биёред. 500 сомонӣ биёред. Идеяи зур буда не ки бугу ки тӯй мекунам, не ки бе чӣ наёяд, дасти холӣ наёяд, бугу ҳар як хуруз мекушум, ҳар як одам як хурузӣ, не ки бугу 500 сомонӣ подарка биёред. 500 дона 500 сомонӣ медони, як қопчуқ пул мешавад. Худча я чӣ гирифтай Фаберлик? Хай, худо додай шохе, пешравӣ кадай. Дастгирикунандааш бисёр ай охе. Фаррух аку худо дод. Биё ку расмота нишон бите, Фариза. Чӣ кашидӣ? Я бибинам. Э рассомай чуҷима, а? Икияй? Молодец. А дальше мы инам ҷо рафтем. Иҷо куҷо? Иҷо дальше мы биё вошу бикапам. Ба дальше иҷо рафтем. Пеши оина? Инаме аяме эфир я аяме чатуш буброед гашта бидроед номерои мо закрепита. Оли бо ина я бор менависем. Созен кудако созан, шукронаи Аллоҳ, соз золотаи мама таҷичка. Хуш омадӣ. Ина номероро нависин, ами номерои моай. Ҷураев Солеҳ. Это я. Салом. Алейкум салом. Ту ҳам красавица. Ку ту чӣ кашидӣ? Ҷи биё бибинем тура. Не, ирӯз мо набудем. Ту чӣ кашидӣ? Раҳмат. Ма 6 сол очама зора кардам, ки занам бите. Гапа нагирифт. Худам хостгорӣ рафтам, очама шудон. Яй мультик. Элиф кашидай. Икияй? Номуш ча ина? Патрик? Ёжик? Ромашка как пончик, а? О, зайчик. Зайчик. И Ина дӯстони азиз, Элиф кашида ёро. Элиф молодец, краса. Манижа, иҷа хонаи худтонай? Не, квартира. Домик рисовать кида. Ина. Молодец. Ҷам кун. Пончик. А куда дальше? Пончик. Пончик, кошка. Бомба. О? Бомба. Арбуз. Арбуз. И котика. И котик, супер котик. Мо набудем? Лайк А4. Лайк монет. И пончик сердечко, и просто пончик. Пончик, сердечко, пончик. Манижа майлаш хай ягон новичок номерои мара бите. Гап нест. Молодец, кушид. Ватан нарафти, ҳамшари? Не, не, нарафтем оли. Оли сол насиб боша намерем. Ну, это сам понятно. Шид гап нест, ами яке чӣ шуд, оли пага бо гап мезанем охир. Ма Москва чанд? Дар кор бошу гап мезанам, бо ман. Дар Москва чанди квартира синимана? Инами як хонагаи ами квартираи мо 23 000. Бо плюс ов, свет. Не, аку рӯз якшанбе ҳама. Инами хел хай. Выходной. Я бор дига хуш омадед, кадоме да бор дар кора, кадоме кор када. Не, ина номеромон закрепита. Ҷураев Солеҳ закрепит када мондагиай. Ирочка, барои такого. Мо даам Тоҷикистонам Фақат бега бо қариб амиқа буд охир. Дуюнима 2000 буд, 2000 сомон бо плюс ов, свет, ҳам халиош. Чай шуда. Ав мардак дар иҷа квартира пули медод, мо дар уҷа, аммо ҳардуш як чен мешид. Чен амиҷа. Просто яй мо ҷудо буд, мо ай ҷудо. Гуфтем биё ҷоя авади зиндагӣ кунем. Дар ин дунёи дурӯза. Чӣ гап меша, намеша? Э, чӣ да лайк намосуди, а? Бахилӣ кадестиям. Фарид. Скорее лайк удар. Лайк монед бугу. Лайк, лайк. Насиб, иншалло, мехарем. Лайкос монет. Лайк, лайк от души. Мо да Митишием, да Москва, да худаш нестем. И сердечко. И сердечко рӯй кунед ҳами Фариза. Ещё лайкос. Лайкос. Лайкос и сердечко. Уяли гав мезанӣ. Связь ҳаст ё не? Гап мезадем, уқа бисёр не. Свето мембро ку. Уқа связам нестай. Агар гав занем, ҳамун то хучон занг назанам вақти связь шиданшон, ихали занг бизанӣ намера занг ё ки мечаспа. Гав зада мегирӣ я ҳарфи ма ирӯз мерияташ пага. Шидох Фриза. Ягон гап дорӣ бо? Манижа дар Фаберлик комплекти кафгир кавлаи силиконовый чандай ҳамаш комплект боша? Намедонам, хали ядона ядона ҳар каталог ҳар хел мешава. Аями 184 рублей сар мешид. Ядонаш. Некем беҳад хушрӯй, не да руған месӯза, не ягон чи намешава. Ина ман худам я лопаташа гирифтагим, қати чиш тамом. Қати щёткачаш. Беҳад зурай. Хӯрок дида нерафтасти? Як хӯрок дестем, ави мардак дида нерафтаста яку. Ино барои келинум. Ино Фариза. Ана сердечко рӯй кард. Бура Рамон. Раҳмат. Салом, чӣ звание дорен дар Фаберлик? Дар Фаберлик звание старший директор. Чӣ гуфтаси? Я бор бине нархша чанд. Ма ини телефони махти бидро бин охир. Телефони махти бидро. Телефон та гирифту. Телефоно я блог мемонам. А? Ина дӯстони азиз, инами мардак телефоншо дар блог мемонам, мада чиша намега, кодча намега. Анаку да дасти ма додай. Ҳоло мегӯм аму чиро набинаму тез проверка кунам. Проверка. Чӣ меояд охир? Гули Файзуллоев. Подписаться на меня. Она сердечко рой кард Гули Файзуллоев. Спасибочки, Бог. Я комментарий мон чӣ думам, ҳамада подписаться мекардам, шумода намекардам. Спасибочки. Лайкотон намонед. Лайкотон намонед. Як, ду, се, чор. Ини беҳад зур буда. Чор ба се. Конкурсда иштирок намекунӣ шумо манеш? Чӣ конкурс чи? Дар конкурси чӣ мо иштирок намекунем? Конкурси таманнода, розыгрыши таманнода? И аз не ягон сир дора код мондай. Не, ман худам гуфтам код мон мада нишонате асабому вайрон мекунам. Мековам телефоншо яке ягон чиро мебинам, дига асабом вайрон. Код мон мада нагу. Нишонте. Ина нигоҳ ку. Чиш. Кавлезак мегем. Кавлезакуш 221 рубле. Инаира ма гирифтагиам. Чӣ ном дора? Шипси. Беҳад хушрӯй. Ин имрӯз моҳи бирён кардам. Беҳад чизи зурайда барои салат гирифтан. Баъд лопаташам 221 сум. Инаи лопати калоншам 221 сомон. Общий ҳамаш сомон нагуфт. Рубле. Общий ҳамаш 929 рубле. Плюс доставка. Плюс доставка. Инам хеле. Инира гирифтагиам тиёрка. Ҳоло арзон шуда. Бигиред, пушаймон намешавед. Бениҳоят 1036 рубл. Чанд сум бигирифтади ту? Ман 1200 рубле. Аку қарз дорам нашуда. Инаи чӣ бологиш? Моҳи тоза кунам. Моҳи тоза кунам? Фариз, ғам на телефон кун. Моҳи тоза кунак. Инам хеле хай. Мурдум ай ссылка партоира. А, охи ключ надори, ссылка намеояд. Ключ бите ба? Ана ку нав партотам, ана ку меша фабелик маулодша қайд кадестай меган. А, у халита иштирок мекунӣ? У розыгрышишта. Чӣ розыгрыш? Розыгрыши чи ами фабелик худаш мондагӣ ку? Аку хеле конференсияш не нарафтам конференсияш. Просто ине хеле розыгрыш худаш мондагӣ, аму дури аму чиёмон, лични аму кабинетомон, ҳаму харидомонро нигоҳ мекуна, чандта билет дорем ва ёр менависа. Не ки ман нарафтам. Золотая мама таҷичка ключ додум, танаку ссылка мон меоя. Як ключ мон. Камтар дура. Мекушнем? Оки чақчақ мекунем. Чӣ хел шуда хоход? Хоход нашуда. Нашуда. Шукодиш ё не? Не. Аба, куҷо фаҳмидӣ нашуда? Ай буш фаҳмидам. Чӣ дохали гап? Аку вай типа ири набинам. Хай ман рафтам. Ай эфир паноҳи ҳама да Худо Аллоҳ нигаҳбон боша. Майлаш Худованд нигаҳдони шумоам боша. Не, семишка не. Мусорид мекунед амара. О, нав дидум, раҳмати калон. Аҳа, дина то бега ҳам дар тарелка додагӣ будум та. Семечка домӯхта шидай. Метиша, баъд рӯи хонаро дида намеша, таи диванҳоро дида намеша. Ҳама ҷода я. Подписаться кардӣ? Пас кумада? Салом мемаҳдирам. Баъд зур бай, мағиз монда хӯрд. Кадомеда ми Паластина тамошо мекунед? Ссылка рой кард? Не, оли ссылка рой накард. Ма. О, аку не ссылка рой ку. Исмаил Додарбек. Салом, алейкум салом, хуш омадӣ. Хуш омадед, дӯстони азизу меҳрубон, ҳама каса лайкотонро бимонед, ай боло бузгаред, одамое ки ховам бедор шувам биёянд. Подписаться кардӣ нестед? Кадомед ки подписаться кардагӣ нестед, подписаться кунед. То 10 000 ҳамон хона мон. Ҳовам хмам зиқ шидам ки хайр, Худованд мушкилшон осон кунад. Короче, то 10 000 шуна қак дига монда, я ҳаракат кунем. Подписчик бу. 750. 740. 740. 739 одам дига бе 10 000. Диктант. Жил. Жил. Ама хали менависам. Где ошибка? Соня, исправь, где ошибка. Ягон саволотон боша, марҳамат, савол додаам бигиред. Хай, ҳамала. Хай набош. Нама гуфтум ку ним саат. Бас. Ним саат зиёд Ним шид. соат зиёд шид. Хуш омадед ҳама каса, дӯстони азизу меҳрубон. О, Худованд наёра ба сари ягон бандаш хеле. Як бори дига хуш омадед, раҳмат барои омаданатон, раҳмат барои лайкотон. То влогҳои оянда, пага влог мепартам, ҳатман тамошо кунед, поделиться кунед.